умед шарифзода ҳанӯз аз давраҳои кӯдакӣ дар дили кӯчакаш меҳри футболро парвариш намуда, ба гузашти солҳо бозии футболро шуғли доимӣ хеш қарор додааст. зиндагиашро бидуни ин риштаи варзиш тасаввур карда наметавонад. давраҳои бачагиашро ба некӣ ёдовар шуда мегӯяд. пешои домда дом надом футбол бозӣ мекардем. ҳамин футбол бозӣ кардем як дар ҳамсоягимон се кас лаёқатманд буд. ман Шералӣ Толиб як бача мерафтем дигар домура мебридем, бозӣ мекардем мебридем. баъд ҳамҷо як бача ки нағз бозӣ мекард гуфт дар ҷо машқ мекунӣ. гуфтам дар ҳеҷ ҷо машқ намекунам, фақат футбол. гуфт ҳамҷо дар як команда аст, як мақсад кӯдакоро як тренер дарс метавад. баъд омадем стадион, баъд ҳамин худо рамак на якум тренер Рахим Замаша дидем уже завқ ай ҳам кӯдакӣ буд футбол. лекин омадем дидем ҳамин хел футболист шудем рафтем. мавсуф соли 2009 дар мактаби варзишии шаҳри Бохтар фаъолияти мураббигиашро оғоз намуда, тӯли 15 сол мешавад ки наврасонро аз нозукиҳои ин навъи варзиш огоҳ месозад. вақте ки мо ҳамин шаҳри Бохтара мақсад ҳаракат кунем, ҳамин спортша дигар ки кардем боло бардоштем, мо уже барои мунтахаб замима мегузорем. вақте ки пеш футболи қирған бақувват буд, зборниёда қирған бисёр бозӣ мекард. натиҷаи заҳматҳои шабонарӯзии мураббиёни соҳа аст ки варзишгарони мо дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок намуда ба муваффақиятҳо ноил мегарданд. умед шарифзода дар тӯли фаъолияти мураббигиаш шогирдони зиёде тарбия намуда дар бозори футбол рақобатпазир гардидаанд. як шогирди вай, Ҳайдар Сатторов, дар дастаи истиқлоли шаҳри Душанбе бозӣ намуда, айни ҳол ба иҷора дар дастаи вахши шаҳри Бохтар бозӣ мекунад. ғайр аз ин 13 нафар шогирдони ин мураббӣ дар дастаи футболи дубливахш бозӣ намуда истоданд. имрӯзҳо аксари ҷавонону наврасон бозии футболро шуғли доимии хеш қарор дода, вақтҳои зиёди худро дар майдончаҳои варзишӣ сипарӣ мекунанд. умед шарифзода наврасони зиёдиро дар толори варзишии шоҳзода ҷалб намуда, ҳамарӯза дар ду баст ба онҳо тамрин менамояд. чӣ тавре ки ӯ мегӯяд, рӯз то рӯз таваҷҷӯҳи наврасон ба ин навъи варзиш бештар гардида, барои тамрин ба толорҳои варзишӣ рӯ меоваранд.